11 октябри соли 2021 парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати зани 43-солаи сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки пеш бо моддаҳои 237 қисми 2, 168 ва 164 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст оғоз карда шуд. Номбурда аз соли 2010 то моҳи майи соли 2019 бо роҳи фиреб ба боварии марди 47-солаи сокини ноҳияи мазкур даромада ба баҳонаи дар оянда ҳуҷҷатгузорӣ карда додани дорухонаи навсохташуда воқеъ дар даромадгоҳи марказии саломатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ӯ 470 000 сомонӣ гирифта то ҳол маблағашро барнагардондааст. Номбурда бо роҳи фиреб ба боварии марди 47-солаи сокини ҷамоати деҳоти Исфисор даромада аз ӯ як адад автомошини тамғаи Honda CR-V ки арзишаш 120 000 сомониро ташкил медиҳад гирифта то ҳол маблағашро барнагардондааст. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад.